чаро баъзе одамон қариб ҳар рӯз сардард мешаванд? Сабабаш мигрен бошад, фишорбаландӣ ё чизи дигар? дарди сар аз гӯям ки асабобаста буда худ аз худ як механизми худро дорад ки дард пайдо мешавад ва дар ин ҳолат мақсад ки ягон чизҳои хатарнок дар мағзи сар мо намебинем. Мигренро пурра муолиҷа кардан мумкин аст ё ин бемории доимӣ мебошад? Бемор як тарафшон карахт ё ин ки фалаҷ шудан ва дарди сар низ дорад. Ин уже сигнал аст ки мо бояд ҷиддӣ муоина кунем беморро. салом бинандагони азиз, нашри сеюми подкасти дарду дармон аст аз студияи ёртиҷӣ ва ман барандаи он Юлдоши Муҳаммадалӣ. Имрӯз мо дар бораи яке аз соҳаҳои муҳим ва пурмуаммои тиб, соҳаи неврология ё худ илми асабшиносӣ суҳбат мекунем. Меҳмони имрӯзаи мо мутахассиси соҳаи неврология ва ботулинотерапия Тӯчи Фелдор, хушомадед ба барномаи мо. Ассалому алайкум Муҳаммадалӣ, раҳмат барои даъват ба подкасти ёртиҷӣ. Беҳад миннатдор. оё ботокс фақат барои зебоӣ истифода бурда мешавад ва камтарак маълумот дар бораи ботокс медодед? Ботокс дар ҳақиқат агар мо кай ки вақт гап мезанем дар бораи ботокс, дар ақидаи мардум мебиёд ки ботекс, вале ин хел нест. Мақсад ки ботокс ва ботекс ино дигар чизо ҳастанд. Ботекс ки чӣ хеле ки мо бисёр мардум мефаҳмад, и барои лабошона, рухсорашона мақсад варам додан, мақсад объем додан занон мақсад дар косметология истифода мебарад. Ботокс ин якумин дории ботулинический токсин ки дар тиб истифода бурда мешавад. Агар хеле гирем, ботокс дар косметология низ истифода бурда мешавад. Ҳангоми маршинаҳое ки то занакое ки синни солашро мегузарад, маршина пайдо мекунад дар рӯшон, ботокс мақсад ки ботулинотоксин яъне истифода низ бурда мешавад. Барам қадар ақидаи мавҷуданд ки ботокс ин ботексан гуфтаги як ақидаи хато. Ботулинотерапия чист ва барои кадом беморон шумо ботулинотерапияро тавсия медиҳед? Ботулинотерапия ин методика, яъне усули нави табобате мебошад ки барои бемороне ки дар бисёртар асабшиносӣ, на танҳо асабшиносӣ, мақсад урология, офталмология ва дигар соҳаҳои тибда низ истифода бурда мешавад. Процедура чӣ маъне дорад? Мақсад ки уколи ботулинический токсинро мо мегирем, дар боло зикр кардем ки ботокс ё ин ки релатокс, диспорт, инҳоро мегирем. Мақсад мушакҳое ки даркорида мо бо дозаи даркорӣ ваҳдид мекунем ва мушакҳо расслабиться мекунем. Ин якум механизм. Ва дуюм механизми ботулинотерапия ин аст ки мо барои дардҳои шадиду музмин мақсад истифода бурда мешавад. Ботулинотоксин барои кадом именно бемориҳо истифода бурда мешавад? Ино гемифациальный спазм, яъне кашиши ними рӯй, блефароспазм, яъне маҳкамшавии чашмон. Далше агар офталмологияда гӯем, олусии чашмон, косоглазияда низ истифода бурда мешавад. Дар урология гӯем, гиперактивный мочевой пузыр, мақсад ки маҳсона кай ки бисёри бад кор мекунад, мақсад азият мекашад, мо низ аз ботулинотоксин, аз ботулинотерапия мақсад истифода бурда метонем. Яъне устод, агар содатар карда гӯем, ҳангоме ки беморон асимметрияи мушакҳои рӯй дошта бошанд, ҷой дошта бошад, ҳангоми процедура, баъд аз процедураи ботулинотерапия, яъне ки рӯи онҳо як муддат ба ҳолати аввала бармегардад. Ботулинотоксин мутаассифона як муддати таъсири худро дорад ва баъд аз 6 моҳ аз бадан берун карда мешавад. Мақсад ки таҷзия мешавад, аз бадан мебарояд. Мақсад баъди 6 моҳ таъсири онро мо дар бадан намебинем. Барои ҳамин қадар ботулинотоксин мо ҳар 5-6 моҳда барои конкретни бемориҳо мақсад тавсия медиҳам. чаро баъзе одамон қариб ҳар рӯз сардард мешаванд? Сабабаш мигрен бошад, фишорбаландӣ ё чизи дигар? Агар ки статистикаи умумиҷаҳонии дарди сарро мо як варақ занем, одамон аз 60-70 то 80% одамони кураи замин мақсад аз дарди сар азият мекашад. Но гӯем ки ягон 30-40% онҳо ба беморхонаҳо муроҷиат мекунад. То шуде ки муроҷиаткунандагонро мо муоина мекунем ва мушоҳида мекунем ки дар он ҷо дарди саре ки асабобаста, яъне дарди сар якумин дараҷа бисёр дида мешавад, 90-95% ҳолатҳода. Мақсад ино чиз ҳастанд? Мигрен, головное боль, напряжение ва дигар дардҳо. Дарди саре ки бо дигар намуд дардҳо ҳастанд, дарди сари дуюмин дараҷа, онҳо низ мушоҳида карда мешавад ҳангоми омосҳо ё ин ки одамоне ки синни солшон ёш ҳастанд, фишори хуншон беҳад баланд шавад. Мақсад ки 180-200 боло шавад. Дар ин ҳолатҳо низ дарди сар дида мешавад. Бо як чизи дигарро мушоҳида мекунем ки беморон бисёр вақт бо дарди сар ва баландшавии фишори хун ба мо муроҷиат мекунад. Мақсад ки онҳо бисёр вақт
ҳамин чиза вобаста мекунад ки ман фишорам баланд шуд ва сарам дард кард. но синни соли беморонро мебинем ки синни соли беморон ҷавон ҳастанд, мақсад 20 сола 30 сола ҳастанд. ягон духтарои мақсад ҷавон 20 сола 30 сола онҳо дарди сари худро ба фишорбаландӣ вобаста мекунад. но ин мақсад як ақидаи нодурусте мебошад ки фишори хун мо гуфтем дар боло мақсад аз 180-200 нисбат ба мақсад баланд шавад, мо ҳамун ҳолатта мегӯем ки дарди сар именно аз сабаби фишорбаландӣ дард карда истодааст. но онҳо мигрен дора, мигрен мақсад дарди сар пайдо кард, баъдан реаксияи ҷавоби организм мақсад ба дард фишори хунро ба 10-20 миллиметр нисбат ба мақсад баланд мекунад. ин мақсад фишорбаландӣ нест. ҳам одамоне ки ҷавонда гуфтанем ки мақсад ин фишорбаландӣ нест, просто онҳо дарди сари худро табобат кунанд ва аз ин фишорбаландиҳо халос гардад. дарди сар худ чанд намуд мешавад ва чӣ гуна мо метавонем дарди сарди оддиро ва аз дарди сари хатарнок фарқ кунем? дар боло ҳозир мо гуфтем Муҳаммадалиҷон, мақсад дарди сар ду намуд мешавад. мақсад дарди сари якумин дараҷа ва дарди сари дуюмин дараҷа. мақсад якумин дараҷа чӣ маъно дорад? мақсад дарди сар аз гӯем ки асабобасабда худ аз худ як механизми худро дорад ки дард пайдо мешавад ва дар ин ҳолат мақсад ки ягон чизҳои хатарнок дар мағзи сар мо намебинем. дар ино дохил мешавад мақсад мигрен, головное больнопричиние, дигар дардҳо. ва дуюмин ҳолат аст ки дарди саре ки дар ҳақиқат дуюмин дараҷа яъне хатарнок ҳастанд. ино мақсад дар мағзи сар ягон омус аст ё ягон гӯем ки дигар проблемае ки ҷиддӣ ҳастанд ки онҳо фишор оварда структураи сарро дарди сар медиҳад. ҳамин чизҳоро мо чӣ хеле мушоҳида кунем ки мақсад шумо саволтон гуфтед ки дарди сари хатарнокро аз дарди сари оддӣ чӣ хеле мо фарқ кунем. яъне ки аломатҳои фарқкунандаҳои да аломатҳои мақсад фарқкунандаҳои худро дорад ва ин аломатҳоро мо мегӯем ки мақсад красни флаги, мақсад парчамакҳои сурх. дар онҳо чӣ дохил мешавад? мақсад бемор як тарафшон карахт ё ин ки фалаҷ шуданд ва дарди сар низ дорад. ин уже сигнал аст ки мо бояд ҷиддӣ муоина кунем беморро. дуюм, бемор ҳароратбаландӣ беҳад мақсад ҳароратбаландӣ зиёде дорад ва дарди сар пайдо мекунад. уже ин тоже мақсад сигнал аст ки мақсад мо шурӯъ муоина кунем. сеюм ҳолате ки бемор дарди сар дорад ва ҳолати ҳуш низ мақсад иваз мешавад. ҳуши бемор равшан буд, оста карахт мешавад ва тарафи кома меравад. уже ин аломатҳои хатарноке аст ки хатман мо нейровизуализация яъне МРТ ё КТ кунем мағзи сари беморро, шояд дар он ҷо ягон чиз мушоҳида шавад. мигренро пурра муолиҷа кардан мумкин аст ё ин бемории доимӣ мебошад? мигрен дар ҳақиқат бемории ирсию асабвобаста ҳастанд. барои ҳамин қадар мигренро пурра табобат кардан имконияташ мутаассифона нест. дар ҷаҳон низ мубориза барои ҳамин мигрен чанд миллион сомонҳо ҷудо мешавад ки барои полностью мақсад гӯем табобат кардан, но мутаассифона табобат карда намешавад. барои чӣ? ирсӣ ҳастанд ва асаб вобаста ҳастанд. муддатта мо табобат мекунем мигренро, дардошонро кам мекунем, шиддатнокии дард ё хуруҷҳоро мақсад ки реже мақсад камтар мекунем, но пурра табобат кардан ғайриимкон ҳастанд. барои ҳамин қадар мо барои беморон именно аз мигрен азият мекаша як мигрен гайде ки тайёр дорем ки насиб рӯзои наздик мебарояд. ин чӣ хел зиндагӣ кунад бемор мақсад бо мигрен, тарзи зиндагии беморон мигрендор. яъне ки беморони дорои мигрен табобати пурра надоранд, аммо ҳангоми пайдо шудани симптомҳо мо бо онҳо мубориза бурда ва ҳаёти худро идома дода метонем. чун ҳар вақт обязательно. инсулти мағзи сар чист ва аввалин нишонаҳои инсулти мағзи сарро барои мо мегуфтед? инсулт гӯем ки ҳамаи мо шумода маълум аста. инсулт мақсад одамони ягон ҳамсоя, ягон хештаборо, дигаро мақсад аз инсулт азият кашидагӣ ҳастанд, мақсад ки бемор шудагӣ ҳастанд бо ҳамин инсулт. барои ҳамин қадар бисёри мо шумода инсулт шинос ҳастанд. но инсулт як бемории шадид ва хатарноке мебошад ки мо бояд стартови мақсад симптомҳои аввалин инсултро ҳар як мо шумо бояд донем. барои ин як тести осон мавҷуд аст ки онро мо бояд ҳар як мо бидонем. фаст тест яъне чӣ маъни дорад? фаст face arm speech time test. мақсад face чӣ маъни дорад? face ин рӯ. беморро мегӯем ки як ханда кунад, мақсад ҳангоми ханда кардан дар рӯи бемор асимметрия, мақсад
ду хел асимметрия мақсад нобаробарии ҳарду тараф мушоҳида мекунем. дуюм ва арм зачет рука мегӯем ки мақсад дастатон як бор бардоред, тарафе ки солим ҳастанд дастра бардошта метавонанд, но тарафе ки инсулт аллакай гузарондагӣ ҳастанд уже бардошта наметавонад. сеюм спич мақсад як бемор қати ҳамсӯҳбат мешавем ки мақсад разговора спич суханронӣ гап задан низ мушкил мешавад. чорум вай мисра мақсад ки тайм чӣ маъне дора время вақта бемороне ки дорои инсулт мақсад инсулт навшудан мо ҳарчи зудтар ва тезтар ба беморхонаҳо барем ва инсултро зернамуди инсултро мақсад ки геморрагический инсулт ҳастанд ё ин ки ишемия ҳастанд муайян карда ҳарчи зудтар ва тезтар бояд табобатро сар кунем. яке аз саволҳои популярне ки ҳозир бисёр мардумон савол медиҳанд дар бораи МРТ-и мағзи сар. оё ҳамаи беморон бояд аз ин ташхисот гузаранд ё ин ки ягон нишондодҳои махсус барои таъйини ҳамин ташхисот вуҷуд дорад? МРТ ин як имкониyaтеро дод ки медицинада мақсад мо одамро набурида мақсад ҳамаи ҷои инсонро мо метавонем протоколҳое ки гуногуне мавҷуд ҳастанд ки мо мебинем. тавсияи мо чӣ ҳастанд табибон? мақсад МРТ-ро пеш аз гузаштан бемор бояд мутахассиси соҳавӣ бояд равад. мақсад МРТ мағзи сар кардани ҳастанд, шикоятҳое ки аз тарафи сар ҳастанд меравад пеши асабшинос, бояд мутахассис беморро муоина карда баъдан мақсад тавсияи худро бинависад. мақсад МРТ-и майнаи сар барои муайян ё ин ки инкор кардани конкретни беморӣ ва ҳамин ҳолатта дуруст мешавад. барои чӣ? барои он ки МРТ-и сар худ як 10 намуд зиёд протоколро дорад. агар гирем барои сарра полни омӯхтан мақсад чӣ кардан, мо 10 бор зиёд МРТ гузарем. ҳам пакарману мақсад беморда дуруст мешавад, ҳам мутахассисе ки мақсад МРТ-да мешинанд, вайҳода низ осонтар мешавад ки беморро тафриқавӣ як роҳи дуруст қати муоина кунад. дардҳои гардану сутунмӯҳра ин мушкилиёти системаи асаб мебошад ё ин ки сабабаш тағйирёбӣ дар устухонҳо? агар гирем ҳам аз тарафи худи гардан гӯем ки ҳам сутунмӯҳра, ҳам аз тарафи асаб низ гардан дард кунад. якум гирем аз тарафи сутунмӯҳра кадом проблемаҳо метавонад ки дардҳои гардан тиҳад. проблемаҳое ки дискогенӣ мегӯяд меноманд мақсад аз тарафи диск грыжа, протрузия, дискогенни боли мақсад метавонад дода, ё ин ки илтиҳоби худи сутунмӯҳра монанди спондилит ё ин ки спондилоартрозҳо низ метавонад дард дода, ё ин ки мардум чӣ хеле ки мегӯянд шамол кашидан мақсад миофасциальный болевой синдром низ метавонад дарди сутунмӯҳра рад. ин як тараф буд. дуюм тарафаш мақсад дардое ҳаст ки асаб вобаста аз сар дард пайдо мешавад ва дарди сар ба гардан паҳн мешавад ҳангоми допустим головная боль, напряжение. барои ҳам қадар ҳарду тарафа низ ба назар бигирем ва муоинаи пурра кунем. яъне ки сабаби дардҳо метавонад ҳам аз системаи вобаста ба системаи асаб бошад, ҳам вобаста ба тағйирёбии устухонҳо низ бошад. чаро шумо витаминҳоро ва баъд биологически активни добавки меган барои ҳамаи патсиентҳои худ, яъне ки барои ҳамаи беморон тавсия намедиҳед? витаминҳо ва биологически активна добавкаҳо мақсад ки баъдҳо низ показания ва противопоказания, яъне нишондод ва ғайринишондоди худро дорад. ранги мақсад ки мисли дигар маводҳо, доровориҳо. агар ки дар бемор ғайринишондод барои таъин кардани ҳамин витаминҳо ва баъдҳо бошад, абсолютно мақсад гӯем мумкин нест аст. мақсад ки бемор онкология дорад, мо бояд витамин истифода набарем допустим. дуюм ҳолат ки витаминҳоро ҳангоме ки витамини дефицит нест, состояние мақсад ки ҳангоме ки витамин дар ҳақиқат дар организми бемор паст ҳастанд, он ҳолатда мо бояд витамин баъд мақсад ки пропагазаниям истифода барем. ва сеюм ҳолате ҳаст ки мақсад ки бемор витамин да на показания дорад, на противопоказания дорад. дар ин ҳолат мо чӣ кор кунем? дар ин ҳолат мо бояд беморро дуруст муоина кунем, ташхиси худро дуруст мақсад гузошта маводҳое ки дар кӯраро бинависем бо хубтару нақсар мешавад, чем витамини и баъда мақсад нависонда шидан. яъне ки барои назначение кардани ин ё он чиз
бояд нишонаҳои махсус доштагӣ бошад. Фарқият байни невропатолог аз психиатр дар чист? Кадом ҳолат мо бояд ба невропатолог муроҷиат кунем ва кадом ҳолат мо бояд ба психиатр муроҷиат кунем? фарқияти невропатолог ва психиатр. Агар сар кунем ки невролог ва психиатр ин як табибоне аст ки беҳад ба ҳамдигар вобастагӣ зиёде дорад. Но беморони мақсад тиб психиатрия ва неврологияро ҷудо кардан раз, значит бемороне ки конкретне мавҷуданд ки бояд невролог табобат кунад ва бемороне ки конкретно мавҷуд ҳастанд ки бояд психиатр табобат кунад. Но мутаассифона дар байни мардум ақидаи мавҷуд ҳастанд ки пеши психиатр фақат бояд одамоне ки бахшиш мақсад девонаҳо меравад ва табобат мегирад. Барои ҳамин қадар бисёр мардум аз психиатр рафтан худдорӣ мекунад, мақсад метарсад. Барои ҳамин қадар бисёр бемороне ки психиатрически проблемаҳо қати пеши невролог муроҷиат мекунад. Но невролог по-любому психиатра тавсия диҳад ки мақсад психиатр то штое ки табобат мекунад, то штое ки ташхиси онро медонад, невролог гӯем яъне ки фарқияти зиёд дорад, табобат накунад ва даст назанад дар ин кор. Беморони дорои эпилепсия оиди табобат ба кадом хатогиҳо бисёртар роҳ медиҳанд? беморони дорои эпилепсия мақсад аз эпилепсия азият мекашад, ба як чанд хатогиҳо роҳ мезанад ва дар практикаи худ мо низ ҳар рӯза мебинем ва такрор ҳамон корое ки дурусто мо нишон метиҳем, но мутаассифона одамоне ҳаст ки мақсад ба ҳамин корҳо бо павторна даст мезанад. Хатогиҳое ки аз ҳама зиёдтар ҳастанд, ино якумин дараҷа препарате ки барои зидди эпилепсия мехӯрданд, аммо препаратро аз пеши худсарона мақсад ки манъ мекунад. Дусемо мақсад ки мехӯра дорӯи ки зидди эпилептикра мебинад ки хуруҷ дигар такрор нашид, гӯё ки онҳо сиҳат шиданд. Не, дар асли хеле нест. Мо протокол чӣ хел ҳастанд? Мақсад ки мо бояд 6 моҳ 1 сол баъди таъин кардани препарат, агар ки бемор павторин хуруҷ нагирифт, баъд мо як фикр кунем ки препаратро қатъ кунем ё на. Но беморон худсарона мутаассифона мақсад бисёр вақт ва як қатъ мекунад дорориро. Дуюм хатогие ки дошто бисёртар аз гадҷетҳо истифода мебарад. Ин низ мақсад як стимул, як раздражитель аст ки барои эпилептикҳо мумкин нестанд, бемороне ки дорои эпилепсия дорад. Так, сеюм хатогие ки мақсад беморони дорои эпилепсия, ино доруҳошонро мақсад ки сари вақт намехӯрад. Допустим, дорӯе ки дар як рӯз 2 бор наисондагӣ ҳастанд, значит вай 12 соат таъсир дорад. Як рӯзда як бор мехӯрад или соаташонро дер карда мехӯрад, стимул мешавад, сабаб мешавад ки хуруҷ бо пайдо шавад, павторни шава мақсад. Яъне ки сабаби калонтарин ин вайронкунандаи реҷаи табобате ки доктор ба онҳо пешниҳод кард, тавсия додагӣ. Усулҳои навтарини табобати неврологӣ ки дар шароити Тоҷикистон айни ҳол дастрас аст кадомҳоянд? усулҳои навтарине ки дар Тоҷикистон дар айни ҳол дар асабшиносӣ, дар неврология дастрас ҳастанд, якумша рекламаи худмон сар кунем. Мақсад ботулинотерапия низ барои Тоҷикистон навтарин мебошад. Мақсад ки уже мо нав мана 3 сол шид ки ҳамун процедура қатъи нави табобат қатъи кор пеш бурда истодаем ва мебинем ки бемороне ки бисёр табобат намешуданд или бемороне ки ҳамин процедура дар кор буданд ва барои имин ҳамин процедура хориҷа мерафтанд, шукрона ки ҳозир дар худ мо низ дастрас ҳастанд. Дуюм ки транскраниал микрополяризация, бобат войтотерапия ва дигар намуди табобатҳое ки современный мақсад муосир ҳастанд, дар худ мо низ мавҷуд аст. Ва якчанд методика, якчанд мақсад ки усулҳои табобате ки дар Тоҷикистон нестанд, онҳо низ мавҷуданд. Мутаассифона онҳоро бояд мо мутахассисони ҷавон бояд зарур беш мақсадо берун аз кишвар рафта омӯхта бояд ҳамонро дар кишвари худмон ҷорӣ кунем. Оё фишорбаландии дохили косахонаи сар ё ки бисёри вақт мегӯянд черепной метавонад сабаби дардҳои доимии сар шавад? Саволи беҳад дуруст. Бемороне ки имин намхе ёфт мешавад ки пеши ман, назди ман, мақсад ки назди мутахассис имина пеши допустим пеши ман медорад ва мегӯяд, мақсад духтурҷон, ма аз черепнои баланд бисёр вақт сардард мешам, но мутаассифона ин чизо
ин ақидаҳо гӯем ки беҳад ақидаи хато ва кӯҳнае мебошад, ки ин уже гӯем ки асри гузаштааст. Ягон асос надорад. Черепной и внутри черепная гипертензия и конкретная касале нест. Ин всего лишь мақсад вай ҳастанд, симптом ҳастанд, ки аломат ҳастанд, ки як беморӣ конкретна аст. аз ҳисобам беморӣ внутричерепное давление мақсад баланд мешавад ва дар ҳақиқат дар он вақт дарди сар, карахшави ҳуш, дигар аломатҳои ҷиддӣ мушоҳида мешавад. Барҳамқадар одамоне ки дар ҳақиқат черепной дорад, дар байни мову шумо нест. Мақсад вайҳо мутаассифона мақсад дар беморхонаҳо именно дар шӯъбаҳои реаниматсия хобанд. Барҳамқадар черепное ки инқадар мо беасос истифода мебарем, и мутаассифона як гапи хато ҳастанд. ҷое ки черепной гуфтан мақсад мо да дурусттар мешавад, ки ташхиси дурусти беморонро ба худи бемор дуруст фаҳмонем ва бемор низ ташхиси худро бидонад ва ояндада бояд чӣ кор кунад. агар оиди системаи асаб гап занем, саволҳо бисёранд. мутаассифона вақти ҷудогардаи имрӯзаи мо ба итмом расид. раҳмати калон ки даъвати моро рад накардед ва дар охир барои бинандагон ягон гуфтание дошта бошед. марҳамат. мо дар боло гап задем, мақсад фаст тесту дигар красни флаги, ино чизҳое ҳастанд ки ҷиддӣ ҳастанд. барои ҳамқадар ҳангоми мушоҳида намуданам фаст тест либо красни флаги, мақсад дар беморон шумо нашинед хонада зудтар ва тезтар ҳарчи мақсад ба мутахассисон, мақсад табибон муроҷиат карда тезтар ва зудтар ҳамо аз пайи табобат шудан дар кор, ки оқибати ҳами инсулт допустим инвалидност. мутаассифона инвалидност дар ҷумҳурии мо беҳад баланд ҳастанд, чем ҷумҳуриҳое ки пешрафта. албатта саломатии асаб калиди зиндагии босифат ҳаст. агар шумо аломатҳое ки мо имрӯз гуфта гузаштем дар худ ва ё наздикони худ мушоҳида кунед, ҳатман ба мутахассис муроҷиат кунед. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.